Меҳрубон, имрӯза як видеои нав мепартоем, бидроин дастгирӣ кунед. Касоне ки сообщества доранд, сообществаонанд. Касоне ки сообщества надоранд, илтимос даимо поделитсия кунанд, то дигарон бинанд. Ин ай сурате ки мебинен, ин канали Апай, нав канал кушодагия, амира медроем, дастгирӣ мекунем, айноми мо салом мерасонем. Боқӣ сарбаланд обод бошен, видеоро тамошо кунем. салом алейкум бародарони азизу гиромӣ, бо диққат гӯш кунед. ногаҳонӣ вуҷуд надорад. ҳама чиз дар ин дунё ё озмоиш, ё ҷаззоб ва ё мукофот аст. ҳаёт он рӯзҳое нест ки гузаштааст, балки он рӯзҳоест ки боқӣ мондааст. ҳамон ҷое ки моро интизоранд, мо ҳамеша вақти муайяни худро дорем. агар шумо шахси муваффақ будан мехоҳед, бояд тарзи худро нишон диҳед ки шумо гӯё муваффақ ҳастед. шахсе ки китоб мехонад, ҳамеша идора мекунад шахсеро ки назар дорад ба телевизор. ҳамон вақте ки дигаронро ба ангуштат нишон медиҳӣ, назар кун ки ангушти се шахси дигар тарафи худи ту равона аст. бадтарин душмани даҳшатнок ин шубҳа аст. аз барои ӯ чизҳоеро ки бояд ба даст меовардем, ҳатто кӯшиш накардем. наранҷед аз сухан то он даме ки ба чашм назар намекунед сирри муваффақ шудан. биёмӯз дар ҳоле ки дигарон хобанд. кор кунед дар ҳоле ки кор намехоҳанд. тайёр шавед дар ҳоле ки дигарон ба бозӣ машғуланд ва орзу кунед дар ҳоле ки дигарон танҳо хоҳиш доранд.